از ساعت 6 صبح امروز تمام участкаҳои интихоботӣ дар шаҳри ҳисор барои шаҳрвандоне ки ҳуқуқи иштирок дар интихоботро доранд дархоҳи худро боз карданд. интихобот тибқи қонунҳои амалкунанда ва тартибҳои муқаррар гардида оғоз гардид. дар участкаи интихоботии рақами 9 ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри ҳисор ҷойгир аст, интихобот ҷараён дорад. комиссияи интихоботии участкаи мазкур барои ҷавононе ки ба синни 18 расиданду бори нахуст дар интихобот иштирок менамоянд ба шахсе ки аввалин шуда ба қуттии овоздиҳӣ бюллетен мепартояд ва ба шахси кӯҳансолтарин тӯҳфаҳои хотиравӣ омода намуданд. дар ҳазаи интихоботии ҳисор рақами 15 ки дар шаҳри ҳисор ҷойгир буда бо 103 участкаи интихоботӣ фаъолияти худро оғоз намудааст. имрӯз бо фаро расидани субҳ соати 6 саҳар бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми участкаҳои интихоботии шаҳри ҳисор кор оғоз гардид. мардум бо як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, намуди идона ба участкаи интихоботӣ омада овоз дода истоданд. ҳоло дар шаҳри ҳисор айни ҳол 326441 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. аз инҳо 171676 нафар интихобкунандагон истиқомат мекунанд ки бори аввал 3527 нафар навҷавонон якумин бор ба участкаҳои интихоботӣ ҳозир шуда истодаанд. 14509 нафар ҳамдиёрони мо дар муҳоҷирати меҳнатӣ мебошанд ки онҳо низ овози худро медиҳанд. шаҳрвандон бо дарки масъулият аз субҳи барвақт ба участкаҳои интихоботӣ меоянд. масъулини участкаҳои интихоботӣ барои таъмини ҳуқуқи шаҳрвандон тамоми шароитҳоро муҳайё намудааст. аз ҷумла барои беш аз 1198 нафар шаҳрванди бемор ва маъюбоне ки то участкаи интихоботӣ омада наметавонанд қуттиҳои сайёр омода карданд. дар участкаҳои интихоботӣ нуқтаҳои хизматрасонии тиббӣ ва хонаи модару кӯдак низ фаъолияти мунтазам дорад. интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи муҳими сиёсӣ буда дар дораи талаботи қонунгузории миллӣ ва стандартҳои байналмилалӣ озод, шаффоф ва ошкоро баргузор намудани он омили таҳкими эътимоду боварӣ дар ҷомеа маҳсуб меёбад. ҷиҳати ноил гардидан ба ин мақсад боло бурдани сатҳи маърифати ҳуқуқии ҷомеа оид ба масъалаи интихоботи ҷумҳурии Тоҷикистон зарур мебошад. мо кӯшиш мекунем ки ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар сатҳи баланд, озод ва шаффоф гузарад ки тақдири ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ маҳз аз ҳамин интихоби президент вобаста дорад. имрӯз мардуми шаҳри ҳисор дар маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ иштирок намуда ба номзади арзанда овози худро медиҳанд. онҳо итминон доранд ки интихоби номзади арзанда ба ояндаи ҷумҳурӣ вобастагии мустақим дорад. бинандагони азиз, мо аз ҷараёни интихобот дар шаҳри ҳисор дар давоми рӯз боз иттилоъ медиҳем.